ассалому алейкум, апаҳои азиз, хоҳарои азиз. Номи ман Манижа, манзалатҳои директор, компания Faberlic. дар компанияи Faberlic ҳамагӣ 2 сол аст ки кору фаъолият мекунам ва ба соҳиби званияҳои баланд шудагӣ ҳастам. аллакай дар командам зиёда аз 10 нафар директор баровардам. ҳамаи шумо апаҳо ва хоҳарои азизе ки дар хона бекор мешинед, хо дар ватан, хо дар муҳоҷират ба кор даъват мекунам. дар аввал ман низ бовар намекардам ва баъдан худам кор карда соҳиби чунин званияҳо гаштам ва ба чунин қарор омадам ки мо занҳои тоҷик низ метавонем кор карда. аз ҳамин сабаб апа ва хоҳарои азиз вақти худро беҳуда дар интернет нагузаронед ва соҳиби чунин зарплатаҳои калон шавед. биёед ҳамаашро бепул меомӯзонем, бе ягон вложения бизнеси худро пеш баред. духтарои ягон ҷои фанду фиреб нестай. чӣ хеле ки Манижа шумо дар фаҳмон, мо ягон каса фиреб намекунем, ҳамаш ростай. дӯстони азиз, аввали кор дахай камтарак қиинтаракай барои навичоко. иншоалло ки ҳамаша бо мо мефаҳмонем тона. салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаи шумо ба хайр шодӣ бошад. хуш омадед ба имрӯза влоги мо. дар инҷа як намуд торти бисквитни тайёр кардастам. дамо дар кора 6 дона тухми калон. тухми майдача боша 7 дона мендозем. сафедиша аз зардиш ҷудо кардама. мешавад ки ба сафеди зардиш якҷоя лад занем. дар сафедиш камтарак намак мендозем ва лад мезанем 4 дона ҳар. сафеди тухма ма ғафси бад намекунам. 200 грамм шакар дар кора лад задан мегирем, баъд шакара омехта мекунем кам кам. чӣ хеле ки дидестен шакара кам камак андохтан лад задестам. хоҳиши кӯдакҳо буд торт кунем, гуфта духтарам торти медовӣ, гуфт бачам бисквитни. хай гуфтам биё крем ҳаста халаденик дар фраймон, якта бисквитни торт кунам. хай иша хӯрдам, бо ягон чи дига пазм шуд бо медовӣ. бад инам хеле дӯстони азиз, то охири навора бо мо бошед. раҳмат барои дастгириётон. касоне ки кор кардан мехоҳен ҳатман нависен. чӣ хеле ки дар аввали видео Манижа гуфтак, ҳамаи шуморо мефаҳмонем, бепул регистратсия мекунем. пушаймон намешен, дар оянда зарплатаи нағз мегирен. зарди тухма андохта лад задам. чӣ хеле ки гуфтам, аз сафеди тухма сахти бад кардагӣ набудам. барои ҳамин бинен чӣ хеле омад. чӣ хеле ки ми сафеди зардира якҷо лад мезанем, хеле шид. ин рецепт ҳамин хелай рости чанд бор ман рецепт тайёр кардагиам, беҳад хушрӯмия. инам хеле духтаро бо даиҷа як пачка разрехтилая 200 грамм орд. орда нимша мендоз вай мекунем, ба илакча мебезем, ба миксер лад мезанем бо ними дигаша.
ҳеҷ гап надора. мисол мешавад ки ба венчик якҷоя кунем. дар 180 градус мемонем. духтаро бисквити мо бояд 40 минута тайёр шавад. ма духовкама дар 40 мондагиам тайёр кишид бо худаш мебарад. ма дар таги форма бумага мондагим ҳам дар барош, барое ки вақте бисквитора мемонем бе бумага бисёр вақт айтанаи форма ҷудо карданда ба корча мехӯрошем. худмон дарак намеёбем. ине ки вақти чанд қа мегзара мебинем танои форма ҷазирбод шидагиай. формаон бигем ки ози уқа истифода ки бурдагӣ нестим, ои созаёзирашта барои ҳамин бумага мондум. чхале ки дидем духтаро болои решоткада мондум, хина кишид, анам хел гирифта мебурем. ма ҳамиҷа ақлам нагирифтааст ки болоша камтарак аввал бигирам болои ҳами бисквита. дар охир баъди ба 3 қисм тақсим кардам ба болои бисквита танка карда буридам. крошкаш мада дар кор набуд. крошкаша хеле майдача будагда, хеле ё борене танка бурида гирифтам. ира вақти крем карданда ҳама таги лали мондум. ҳайф нашава гуфта. инам хе духтаро чхале ки диден шантипак кремша тайёр кардистам. шантипак вақти ҳози лад назаданда мечаши хе ширини бадай вақти лад мезани тайёр меша. хел ширине ки дар аввал буд ухе нестайда. барои ҳамин ма вай мендозам. даиҷа я 4-5 қошуқ сугушонка мендозам. мешава ки сахни пудра андозем. ма даиҷа сугушони молоко мендозам камтарак барои хушрӯ ширини хушрӯ шиданаш. беҳад креми хушрӯи ҳами шантипак ҳарчанд ки лад зани ба миксер хе ғафз хушрӯ шидан мегира. барои гулмонӣ хушрӯай. баъд духтаро пурсидан ки шантипака ай куҷо гирем. шантипак рости ма дар ҳами магазинои магнит ё дикси пятёрочка ягон ҷода надидам. фақат дар ҳами я магазини кондитерский ҳаст ҳами райони мода ҳамунҷа мегирем. дар ҳамун магазинои кондитерский бисёр таракай ихе кремои барои торт. рости сливки мада маъқул нест. чанд соли пеш ки мисол намедонистам шантипака сливки мегирифтим 33%. фикр мекардам ки ами дар қабатҳои торт мекунӣ, торт ҳану меқапада вақти буриданда чӣ шидан мегира, ранги отала мешавад барои торт рехтанда. ин не мехе хушрӯ места торта меқапа. чхеле ки дар бисёр видеора тамошо мекунам желатин мекунанд дар кремошон. желатин қапида места хел қабатҳои торта. и креми шантипак ҳами хелайда. баъд духтаро даиҷа барои пропитка кардан ма сугушони молокои ову ҷӯш омадагиам сака кардам барои қабатҳои торт бо мулоимаки хушрӯ шиданаш. анам хел қабат монда крем мекунем. инам хел хай торти просто як мекунам барои ҳами кӯдакора. кремшам ғавстара кардам барои хушрӯ омаданаш. ҳар як қабатишта пропитка мекунем. баъд ай болош крем. баъд дар инҷа дӯстони азиз хел варени клубника доштум. беҳад ба маззаи хушрӯи свежи истодагиай. камтарак қабатошта ду қабати ахироништа мондум варени клубника. ай тагиш будагиё як қабати тагиш як та торш надорад. инам хел хай духтаро ахирониш мондак пропитка мекунему. баъд рости даиҷа сиёнка накардам. шоколад ов карда рехтам як пачка шоколада. дурунаш ҳами орехам хай доштаи сраза карда рехтама. ина дарав сахт меша шоколад. хай духтаро инам хай украшение кардам. ҳар намуд гул карда ҳозирашта ман наметонам. ҳар дорум барои гуландозию вақти зиёда мегирад. бисёриё хай медонанд. баъд хеле украшениш кардам просто як. баъд дар шоколадҳои тинак буд майда карда болошта мондум. инам хе духтаро раҳмат ки бо мо ҳастен, тамошо мекунен. торт бигем шав дар украшениша кардам.
чихеле ки дидем видео хира буд иҷа саҳар кати кӯдакҳо ҳами соатҳои 7 мехезанд, намозашонам мехонанд, мактаб мехезанд меранд. завтрак накарда торта бигем якм биби Ҳанифа чашид. як кусок чайи майда буридим шава. чойи гарм кати додум шава. мехра хушрӯ мехра. инам хай духтаро. беҳад мулоимаки хушрӯ омад тортам. кӯдакода маҳқул шид хай хушрӯ мехран. саҳар кати кӯдакода билинчик тайёр кардастам. рости хеле шид билинчик накардам. 300 миллиграмм шир, як дона тухм, 3 қошиқи калон шакар хушрӯ карда лад мезанем ба венчик. баъд ним қошиқча намак мендозем. вақти намака андохтем як қошиқча сода мендозем, пири бад набоша. баъд 200 грамм орд. вақти содара андохтем ордама хел ба илакча мебезема, хушрӯ якҷоя мекунем. барое ки камтарак ами ғавс меояд тестаи билинчик, ма дар вай мепазам билиница. вақте дигар репсепо мекардам рости хушрӯ намеомада. ами як бор тайёр карда будам як сол пешакӣ. хушрӯ ки номад ма дигар тайёр кардагӣ набудам дар вай. баъд гуфтем биё хай и дафъа тесташа камтарак ғавстарак бигирим. агар тинуктарак боша вообще наместада рӯи амо билиница. баъд тесташам хай ғавса гирифтам. инам хай духтаро хай ҳозир мебинем ку чӣ хел мея. хушрӯ якҷоя мекунем. баъди орд андохтан духтаро. баъд 50 миллиграмм равған дар кораи равған 5 қошиқи калон мешавад. хел меандозем равғана. баъд хушрӯ якҷоя мекунем як 2 минут 3 минут боре ки ами равған хушрӯ ҳал шавад. ҳозир мебинем ку чӣ хел меояд. барое ки дастсковородка пази камтарак тинуктарак мекунем. ине ки ма дар билиница мепазам. ана мехел тестаи мо тайёр шид. бинед чӣ хел хушрӯ омехта кардам. бод ми билиница худаш хел лали дора. лалиш аҳамият натиен дурунуш хӯрошидагӣ и чанд сола шид. хел партофтагӣ истифода намебурдем. ани хел духтаро маҳқулум нашид. ами як бор ду бор истифода бурдем. як бор худам пухтам, як бор ами тесташ тайёр кардима духтарам пухтак. рости маҳқулум ки нашид. ами хел партофтагӣ будем. хай бинед чанд ҷош хӯрошидагӣ безеб шидагӣ. инам хел дар гирондем ша камтара гарм шава. баъд пухта гирифтан мегирем.
анам хе пухта гирифтан мегирем духтаро хушрӯ омадестай ҳами тесташа тирнак мегирифтим вообще дар рӯи ҳами наместод ҳарс рафтан мегирифт баъд тесташа идаф ҳами хел ғавстара гирифтим куд гуфтам як бор ихе гирем ку чӣ хел меоя инам хел хай пухта гирифтан гирифтим бо кӯдако бедор шудан иса бо камтара гарсӯз карда будам кӯдако тайёр кардан духтарам дар дастархону дигар чора тайёр карда ма пухта гирифтан гирифтам ба варению сметан хӯрдан беҳад ба маззаи хушрӯ омад инам хеле духтаро рости ҳами блинчика дер ма мепазам тайёр мекунам барое ки бисёр вақти одама мегирад ҳами дар пеши плита рост меисти барои ҳамин дер тайёр мекунам хушрӯ омадестай баъди ҳами пухта гирифтанам ӯ тарафда лали мондагиам лалира дар дуруни пакет мондагиам ҳами хел пухтагиёма дарав роша мепӯшам ки шох нашаванд гармак мулоимак шида беста имрӯз рӯзи нонпазима буда ай абетай ман ми ай қифои хамиру фатиру қалама фатир як 6 та намхай нунои калон пухтам вообще ма рӯи ин нунода зарди тухм ё ягон чӣ кардаги нестам чӣ хеле ки дидесен мегӯи зарди тухм боша вообще кардаги нестам фақат ма рӯи нономда ба ёдум бираса хеле ҳама вақт не ба ёдум бираса ҳами хел чои сабз сиёҳа як пашка чоя мендозам ова мендозам сабз сиёҳа шида места дар рӯи ноном пеши ай духовка мондан мекунам ба шотка мешакам бинен чӣ хел хушрӯ меояд ёда ҳамаша ма чои сиёҳ кардагиам баъд 2 та қалама фатир кардам резонаки хушрӯ 6 та нуни калон 2 та қалама фатир 1 та фатири кӯрак бо 4 та фатири дига айлави хамир кардам пухтестам фатири равғанӣ расидагӣ ё ҳози кӯла карда монда будам рости рост накарда будам як таша пухтам 1 та нимта гул овард хайнем хеле духтаро раҳмати калон ки бо мо будем то видеои оянда худованд нигаҳбонтон.